Tu barre qarsage qafotqati tovarde banda чемпионата ба сум харидан намешава хай мумкин бишаване ки мара не Мадыррамкони хурдам ёдам ака ма ака фристайл намекунам майки ҷо медонӣ мефристайл ака салом тамошобинони канали Rap Portal и барномаи топ батлои MBA. Касе ки мехоҳад 20 сомон кор кардан ба рақамҳои зери видео бидан муроҷиат кунед ва соҳиби 20 сомон мешавед. Барои моро дастгирӣ кардан лайкро зер кунед. Бо фарорасии моҳи шарифи Рамазон Софсавдо 20% тахфиф эълон мекунад. Доруҳои Алҳадая дар шакли капсула ва равған ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад. Доруҳо барои баровардани мӯи сар, ғафз кардани риши худ, ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, ё ин ки сафедшавии пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред. Касоне ки ба варзиш машғуланд, аз протеин ва генерҳои софсавдо метавонанд истифода баранд. Пас ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои софсавдо. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург муддати 1 соат, доставка барои дигар давлатҳо бошад аз 2 то 3 рӯз мебошад. Барои маҳсулотҳои софсавдоро харидорӣ кардан ба рақамҳои рӯи экран буда муроҷиат кунед. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Дар барномаи оянда касеро мехоҳед дидан, дар комментарият нависонед. Имрӯз дар бораи батлере сухан мекунем ки дар чанд батлш бой додагиай некем розӣ несту мегам ма ягон бор бой надодам. Бисёриҳо фаҳмиданд ки гап дар бораи кӣ мерава. VIP-TG MB шогирди Шонемси якум батлш кати Идрис шидагиай. Идрис визофиш метия ва и розӣ мешавад. Довари батл эълон намонданд. Номи темаи и батл дари маҳкам буд. ақида болои ақидаи нашида хела гап иҷа бояд як кас бибира як кас кина тап-тап ҳичка нигоҳ надора биё ход ки чорта туса ма боя идамета магар бия сарша буса самбуса тағам набоша мебири ти бозира чунки ба текста дига кас ҷазир карди ту бозира Да и батл MB брид и якум победаи MB буд. Ҳам аравай карда опити ҳамин бачаро дидастам ки бисёртара барои ман овоз ман ин бача дамед. Ва баъди и батл вай хела хурсанд шуду дар худаш боварӣ пайдо кард. Дуюм батлаш уже да 0 грамм визов дод. 0 грамм визовша қабул кард. Довари и батл Бахти Зиён буд. Номи тема и батлшон эсорбон оҳистарон монданд. MB да и батл тайёришсоз буд, аммо темара уқа аҳамият надод. Да 0 грамм бой дод, некем розӣ набудай бой додагиш. Дуюм раундай да гирда дуюм круги бандай Tu barre qarsage qafotqati tovarde banda Tu чемпиони варзиши дарозкунӣ нохунӣ реподан бошам мамозгош атда реп кунӣ барои напаридан айпатинка сорбонои старон чи баданат пири хафаёк номаси оноброси чула данулет беби ранги да зиндаги себи неки пишти айфонда не айпаи дандони зеби ақл карди пишти кунда нависи сорбонои старон аяборда тату хубай навис нельзя без гандон бачо айтема буромадан 0 грамм камтар доштем ажда на самом деле. Сеюм батли MB кати Black Lion буд. Да и батлам MB мебра Black Lion-а ва ба батли навбатӣ мегзара. Хабари батлери сол додар омадак ба пишти дарта умеди ғолибияти туҳози барги зардай ки мереза дар якум раунд нарасида сеюмда ма қоб мекунам решата агар боша таисмендам Tu bargi sabzi darахти реп биди ҳозирам барги просто зардаш шунидани номи MB тра шок дамон просто тарсаш Black Lion 54 MB 61 чорум батли MB кати Махач MC гузаштагӣ буд. И саперникаш дар лига батл ғалтид. Да и батл MB ай худаш боварии сахт дошт. бинен чӣ мега хулас. Салом тидам идам мадам ай мадам омадам ки тра таи хок кунам ин миҷа як қавл канда тра зери хоки хунак кунам минус асарта ака якум рам бисё гап намезанем бози ҳамин така бикиш ака ҳамин бикиш мара гуфтан ки ай бисё саги лақияй бисё гап мезана дар батлош ман гуфтам ира ба 32 хат мебирам. Сеюм раунд фристайл буд, аммо Махач фристайл зада натонист. MB мебра и батлшам. Калбасаи баҳор 10 сомон магазини шукронада Она муҷа кор мекунам шукрона ма мебинам ая муҷа ай худо
نکی تشیدی ادو پنجم باتل MB باتل سال 2017 یک چهارفینال کتی استریت سر سیوپا بود. MB چخت تو یک چهارفینال آماده معلوم نیست. دای باتل سال 2017 جای یکم ده 1000 سوم پریز بود. MB تیار نبود. سیوپا را میگه 1000 سوم метом جورама дате. Бетон тайор када омаданем, неки Степа да я предложение дорум. Пешаем батл. Степа, хайру парумон месяка бахшиш. Батл бояд то лигара брабами то охир да бояд Степа у райдер бгалта. Ма ка пеши хидам да план мондум ки бояд ам батла ма вайрон кынам, неки хама дига хихичкат. Майла, неки Степа агар мара бизана, Мариора бизана, қати райдер бғалта палубе жертвайдай бози. Барои ки у боло ҳами батл ҳама медона варо чи ташкил шидаге, ман предложение дорум радной. Та унҷара бизани 1000 сум метан. Ман 1000 сум метам ҳози батл амадам эти. Не охи радной, ман предложение кестам. Мешавам хе. Меша Степа. Степа розӣ намеша ба интихоби доварон MB батла бой мета. Ба якимш ки бречка ма да сум пумта нишонате и чемпионата ба сум харида намешава. Хай мумкин бишаване ки мара не. Шашум батл MB кати навик MC меғалта. MB шогирди шона. Да ҳами вақтон навик против шон бисёр гап мезад. Рефтиҷи ҳардуи ҳамёра батл мон. Даи батл довар элон буд борозиги ҳардуш. Хулас батл гузашт. MB батла бой мета айбо юдагиш розӣ нест. Айқафои довар ҳар гап мега. Шонеки визов дод гуфт ма шаш ба як мезанам, неки назад. Ма шогирди ҳамо шонам. Шонеки имрӯз шогирдош отказ доран ки мо шогирдиш набудем. Ма шогирди ҳамо шонам. Шонеки ма да як текст дод дига ёдам надодай ҳичи. Ма шогирди ҳамо шонам. Шонеки имрӯз ҳамаи шумо протившен, ма қатишам. Барои ки ма шогирди ҳамо шонам. Шон ма да ёд надод репа, шон ма да ёд надод текста. Ира хита медонӣ. Шон мара ёрдам надод, ду просто сабаб шид барои хестан. Шон чи гуноҳе кан, ман гуноҳша намекунам тори сар. Ты хидат гуфти ку ман сояи шонам, соя дар овам намеша тар. Шахе раф хезе авлод навик ди зада устод. Раликам хича қафока дидам ки шон тоқа истод. Барои ки дар ҷои шон моно намонда дастархон. Дар таваққам гӯш набуд, фақат буд як ду устухон. Сензурара ҳисоб накардим. Акай доди худо ки ҷои сензурара ки ҳисоб кунем. Се як. Се сензура навик. Ака у қадар фат, у қадар чиз. Ма диррам пони хурдам ам ёдам ака. Се таи, я таи. Короче, хулоса ҳисоб китоб алохир навик бри. Давай. ҳафтум батл MB батли соли 2018 кати шнапс буд. Даи батл ничия мешава. 54 бале ҳардушон мегиранд. Сеюм раунд фристайл мешава. MB мега ман намекунам фристайл. Ва хитон бинен чӣ гап мешава ву MB бой метия. 54 ва 54 ничия. Ана ку гӯш кунед бачо. ҳози баҳогузориам хешид ки ҳарди ҳамё ничиян. Не ҳози я батли дига ташкил мекунем. Обязательно ҳози ничия бояд нашава. ҳози сеюм раунд меша, фристайл меша. ма ака фристайл намекунам, ма ки ҷо медонам фристайл. MB хела хомӯш буд. Баъд темаи 6 ба 1 навик MC кати хезе 20 сар шуд. MB да ҳамин вақт 7 ба 1 батл кард. Батлшон довар надошт. баъди 7 ба 1 дар Ралик Вызов метия. Ралик Вызовша қабул кард. Сунат Шарипов батла ташкил кард. Даи батл MB бой дод. Некем ягон видео ответ накард. хайр дӯстони азиз, ин буд барномаи то батлои MB. касе ки мехоҳад бисомон кор кардан ба рақамҳои зери видео буда муроҷиат кунед. барои моро дастгирӣ кардан лайкро зер кунед. дар барномаи оянда касеро мехоҳед дидан дар комментария нависонед.